салом алейкум ҳамватанони азиз, номи ман Айёб. Группаи 24 Муҳаммад Иқболи Садрдин. Чӣ ба шумо дурӯғ мегӯяд? Чӣ зуртон омагӣ аст? Аз Худо наметарсед шумо? Муҳаммад Иқбол, имена ты, шумо не ты, шакал, подонок. Як фарзанде ки ранги худ тарбия надорад, ку фарзандат, барои ки ура падараш бетарбия аст. Аз модар ҳақорат мекунад дар прямой эфир, аз падар ҳақорат мекунад. Тамоми заное ки сатр надорад, ҳамаро гуфт, мора гуфт зинда, гуфт гӯшон мекунем, ҳамаро гуфт қанч ҳастанд. Гуфт вақте ки ман дар тикток эфирда будам, қариб 2-3 одам буд. аввал нашинохтумш ки и ҳароми сағирати аст. Гуфт ки чӣ гапе гизеси, гуфт зидди ҳазрат ва Аллоҳ таоло гуфту, гуфт ҷавоб медиҳ. Ман гуфтумаш, гуфтум хоин, и гапора набарот бояд мо трап занем. Неки гуфт ки имена гуфт барои ту, а дена дискай гуфт. Гуфт чӣ гапе гизеси, ҳама и гуфт запс шудеса. Ва Аллоҳ гуфт қасам, айнамирӯз Исо гуфт 3 моҳ пас мо тра дар пеш Исмоили Сомонӣ гуфт дорад мекашем, 70 хади гуфт мести. Ира ма гуфтесам, гуфт раиси парлумон гуфт. Фарзанди ту хча раиси парлумон аз ҳози гирифтеса. Як никто аст, як бетарбия аст, ранги падараш, барои ки ура бобиш тарбия надошт. Моро хандамон мегирад. 3 моҳ, айбан 3 моҳ гузашт. Чӣ баланги Соқу Файюб гапи ҳаққа гап зана наметонед шумо? Гапи ҳаққа бизанед, Соқу Файюб ба лубои гапш ҷавоб медад. Дар гиҷое боша набоша. Ба Аллоҳ қасам, бо мегумтон группа 24, ҳамаи шумо як группа ҳастед. Имена Муҳаммад Иқбол, Муҳиддини Кабирӣ, Чурбан, як шумаи Муҳиддини Кабирӣ. Ва Аллоҳи қасам, чӣ гапе ки зестед шумо ҷавоб медиҳед. Бисёре комментария менависед ки Соқу Файюб, чӣ ту қадар зид ёзе еси? Барое ки ин негодяё историяи мара туфкеса. Ҷаноби Олӣ история аст барои мара. Як история ҳасти. Ҷаноби Олӣ история аст, бародарон. Ман намегузорам ки як кас, як негодяй дар историяи ма туф кунад. Лаънат ба шумо, шакало. Аввал шумо тарзи гапзаниро ёд бигиред. Шайтоно, аз Худо битарсед шумо. ҳар рӯз дар эфирш гуфтесай, ҳар рӯз қариб омаге. Лаънати. Ва Аллоҳи қасам, 10-15 ҳазоре ки тра тамошо мекунанд, комментарият менависанд, 100-100 чанд нафар. Ва Аллоҳи қасам, шумо никто ҳастед. Шумо қанди сафед ҳастед ки мо шуморо овутон мекунем. Яъне ман худман шуморо овутон мекунам. Уродо, ватанфурӯшо, шумо ватан надоред. Шумо чӣ гап мезанед ки мо тоҷики ватани азизи мо. Шумо беватан ҳастед, шуморо падаротон беватан буд. Намехел аст? Муҳаммади Иқболи чумо. Ҷо аст, қаври падарати ҷудо аст, барои ки як беватан буд, як чурбан, як негодяй, як педофил, як просто як мусор. Оз бо ин лаънати Муҳаммади Иқбола бо фарзандаш хуша раиси парлумон. Ира гуфтесай раиси, ира ман гуфтесам раиси парлумон. Хути шакал негодяй. Тавал тарзи гапзаниро ёд бигир, патсам